гурӯҳи А мусобиқаи Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё дербоз чунин муборизаи шадидро барои дарёфти роҳхати даври плей-офф надида буд. Бо баргузории 5 давр ҳанӯзам тақдири роҳхат муайян нест. дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон ва Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ имкон доранд ки ба даври навбатӣ бароянд. Ин шом Истиқлоли мо бо дастаи АГМК-и Узбекистон бозии ҷамъбастии гурӯҳиро доир мекунад. дар бозии аввал Истиқлол АГМК-ро шикаст дода буд. феълан ин муаррифгари футболи тоҷик дар қора дар гурӯҳи А садрнишин аст, аммо Ал-Ҳилол низ ба мисли Истиқлол 10 имтиёз дорад ва ин бошгоҳи соҳибном талош дорад то бо ишғоли зинаи аввал роҳхатро ба даст биёрад. Сармураббии дастаи Истиқлол зимни як мусоҳиба иқрор мешавад ки бозӣ бар муқобили Шабоб Ал-Аҳлӣ бисёр рақобати мушкил буд, аммо баъд аз бозӣ футболбозонро зарур буд ки аз ҷиҳати физикӣ ва рӯҳӣ зуд барқарор шаванд, зеро дар муқобили АГМК ин бисёр ҳам муҳиму зарурӣ аст. Я надеюсь, что ребята восстановятся, подойдут в хорошем физическом и психологическом состоянии к этому матчу и отдадут все силы, чтобы достичь положительного результата. На другой результат мы просто не надеемся. Я им хочу выразить от себя лично и от команды огромную благодарность болельщикам, потому что мы играем для вас, вы наш 12-й игрок, мы ощущаем вашу поддержку, вашу энергетику, поэтому огромное спасибо вам, что вы нас поддерживаете. дар минтақаи ғарб аз 8 роҳхати имконпазир аллакай 4 роҳхат соҳиби худро пайдо намуданд. ҳамакнун тақдири 4 роҳхати боқимонда баъд аз баргузории бозиҳои ҷамъбастӣ дар гурӯҳҳои А ва С мусобиқа ҳаллу фасл хоҳанд шуд. иҷрокунандаи сармураббии Истиқлол мутахассиси тоҷик Мубин Эргашев рақобати Истиқлол ва АГМК-ро дар даври охир финали Осиёи марказӣ номид. ба назари ӯ ҳар ду даста то лаҳзаҳои охир барои 3 имтиёз мубориза мебаранд. Это центральноазиатское дерби, бескомпромиссная борьба будет, интересно. Да, двух завершилась в нашу пользу. Ну, мы так особо не выделяем соперников. Мы ко всем играм подходим серьезно, с уважением к сопернику. дидори мазкур барои ин тими футболи шаҳри Ал-Малики Узбекистон чизе намедиҳад, зеро АГМК аллакай имкони баромадан аз гурӯҳро ба пуррагӣ аз даст додааст. Истиқлол баъд аз бозӣ бо дастаи Шабоб Ал-Аҳлӣ тамринҳои барқароршавиро анҷом дод, зеро рақобати мазкур аз лиҳози ҷисмонӣ барои бозигарон мушкил афтод ва ҳайатро зарур аст ки то бозии охирин на танҳо аз лиҳози рӯҳию равонӣ, балки тактикӣ низ омода бошанд. муҳофизатгари дастаи Истиқлол Аҳтам Назаров дар нишасти хабарӣ назарашро доир ба бозии навбатӣ чунин баён намудааст. Борьба у нас очень серьезная, мы знаем сильные и слабые места нашего соперника, будем биться, завтра нас ждет непростой матч. Давление есть, но такого сильного нет, мы готовы играть на победу. Истиқлол дар сурати ғалаба бар АГМК бо ишғоли мақоми аввал дар гурӯҳ метавонад ба даври навбатии ин мусобиқа роҳ ёбад, аммо рақобати ҷуфти дигар байни Шабоб Ал-Аҳлӣ ва Ал-Ҳилол низ тақдирсоз хоҳад буд, зеро дастаҳои дигаре ки дар 5 гурӯҳ бо натиҷаҳои беҳтар мақоми дуюмро ишғол мекунанд соҳиби роҳхат мегарданд ва дар гурӯҳи А низ ишғолкунандаи зинаи дуюм имкони баромадан аз гурӯҳро пайдо мекунад, аммо то лаҳзаҳои охир маълум нест ки киҳо аз зинаи дуюм баромада метавонанд. аз 3 роҳхати зинаи дуюм аллакай яке банд шуд, зеро дар гурӯҳи И дастаи Ал-Ваҳда аз Аморати Муттаҳидаи Араб бо касби 13 хоз зинаи дуюмро ба даст овард ва ба даври плей-офф баромад. ҳамакнун аз миёни 4 дастаи ишғолкунандаи зинаи дуюм танҳо 2 дастаи дигар метавонад соҳиби роҳхат гардад, аммо киҳоянд маълум нест. ба ҳамин хотир Истиқлолро мебояд ки танҳо умед ба ишғоли мақоми аввал дар гурӯҳ намояд. бозии дастаҳои футболи Истиқлол ва АГМК-ро телевизиони варзиш ва дидори дастаҳои футболи Шабоб Ал-Аҳлӣ ва Ал-Ҳилолро бошад шабакаи футбол ба таври мустақим манзури мухлисон хоҳанд кард.